салом дӯстон, дар як шабонарӯзи охир чанд гузариши расмӣ шуданд ки муҳимтарини он трансфери нави Арсенал харидории бозингари тими мунтахаби Полша Якуб Кивер мебошад. ҳимоятгари 22-сола дар дастаи Специя серияи А бозӣ мекард. Арсенал дар баҳои ин бозингари ҷавон 25 миллион евро пардохт кард ва то соли 2028 шартномаи ҳамкорӣ имзо намуд. Кивер аввалҳо дар маркази майдон бозӣ мекард, аммо дар ҳамин мавсим ӯ ҳам дар тими мунтахаби Полша ва ҳам дар дастаи худ ҳамчунин ҳимоятгари тарафи чап бозӣ кардан нишон дод, ки футболбози универсалӣ аст. Арсенал дар ҳамин канор бозингар мекофт, ки бо пои чап хуб бозӣ карда тавонад. Бо як холдинг дар захира дур намераванд. Ин дуюмин трансфери дастаи шаҳри Лондон дар фасли зимистон мебошад. Акнун мегузарем ба дигар хабарҳои муҳим. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Антони 100 миллиона дар дастаи Манчестер Юнайтед байни мухлисон аз дӯстон дида бисёртар душман пайдо кард. Баъд аз рақобати дастаи Манчестер Юнайтед ва Арсенал ки бо ғалабаи лондониҳо тамом шуд, футболбози бразилӣ аз ҷониби мухлисон ва тарафдорони клуби Манчестер Юнайтед танқиди зиёд карда шуд. ҳамчунин собиқ бозингарони девҳои сурх ки айни замон дар телевизионҳои гуногун ба ҳайси коршинос баромад мекунанд, андешаи худро дар мавриди ин бозингар иброз карданд. Аз ҷумла Рио Фердинанд чунин гуфт: Антони ба Манчестер Юнайтед ягон фоида наоварда истодааст. ӯ аз ягон кас гузашта наметавонад. Томас Парти ки давандаи сахт нест, мисли шамоли тез аз Антони гузашт ва шояд андешаам кард ки ин Антони дар пойҳояш умуман қувва надоштааст. ӯ вингери дорои техникаи олӣ мебошад, вале аз чунин бозингарон ҳамеша интизор дорӣ ки ҳадди ақал аз дифоъгарон суръати тезтар доранд, иброз дошт Рио Фердинанд. метавон бо собиқ дифоъгари дастаи МЮ розӣ шуд, аммо бояд фаромӯш накард, ки Антони вингери канорӣ аст. аз ӯ бояд мо 20-25 голро дар як мавсим интизор набошем. агар 10-15 гол занад, ин аллакай натиҷаи хуб барои ӯст ва 50% ин голҳоро ӯ аллакай ба ҳадаф расонд. ҳамчунин канори худро бозингари бразилӣ дар сатҳи хуб идора мекунад. агар мушкили Антони дар суръат бошад, ин ҷиҳати бозиашро метавонад хеле беҳтар созад. ва аммо бозии бар зидди Арсеналро Антони воқеан дар сатҳи паст гузаронд. ду кишвари аврупоӣ сармураббиёни нави худро расман муаррифӣ карданд. инҳо мунтахабҳои Полша ва Нидерланд мебошанд. собиқ сармураббии тими миллии Португалия Фернандо Сантуш кори худро дар дастаи якачини Полша идома медиҳад. дар ин бора тавассути саҳифаҳои расмӣ президенти Федератсияи футболи Полша Сезар Кулеша хабар дод. дар пеши Сантуш вазифа гузошта шуд, ки мунтахаби Полшаро ба марҳилаҳои финалии чемпионатҳои Аврупо ва ҷаҳон барорад. дар даври интихобии чемпионати Аврупо 2024 тими миллии Полша дар гурӯҳи 1 қарор дошта бо дастаҳои Чехия, Албания, Молдова ва ҷазираҳои Фарер барои рохат мубориза бурд. ин бозиҳо аз моҳи март оғоз мешаванд. дар мунтахаби Нидерланд бошад, меинбад Роналд Куман кор хоҳад кард. мутахассиси нидерландӣ аз соли 2018 то 2020 дар ин курсӣ буд, вале баъдан ба Барселона рафт. кори ӯ дар тими миллии кишвари аврупоӣ хуб арзёбӣ шуда буд. ӯ дар Лигаи Миллатҳо Фаронса ва Олмонро ҳам шикаст дода буд. дар ин вазифа Куман ҳамшаҳриаш Вангалро иваз кард. маълумот дар бораи ин тағйирот хеле пеш маълум буд, вале статуси расмиро нав гирифт. Барселона мехоҳад ба Реал Мадрид дар бозори трансферӣ зарбаи сахт занад. Каталониё ният карданд, ки бозингари Реалро ба сафи худ ҷалб кунанд. гап дар бораи Марко Асенсио меравад. ин гузариш метавонад тобистони соли ҷорӣ рух диҳад. қарордоди Асенсио бо дастаи шаҳри Мадрид тобистони ҳамин сол ба анҷом мерасад. бояд гуфт, ки аз тарафи роҳбарияти Реал ба Марко Асенсио шартномаи нав пешниҳод карда шуд, вале иштиҳои Асенсио ҳам баланд будааст. футболбози испанӣ он маоше, ки аз клуб интизор буд, ба ӯ надоданд. аз ин лиҳоз футболбози испанӣ қарордоди нави мадридиёро қабул накарда, бо дастҳои дигар гуфтушунидҳоро оғоз кардааст. бо назардошти тамомшавии муҳлати қарордоди Асенсио, ӯ ҳақ дорад то бо клубҳои дигар гапзанон кунад. агенти ӯ Мендеш бо роҳбарияти Барселона дӯсту бародар ки аст, клиентҳои худро тағайӣ карда ба Барселона меорад. ӯ дар сари он кор карда истодааст, ки Невеш ва Асенсиоро ба Каталониё диҳад. Асенсио аз нуқтаи назари молиявӣ барои Барселона моли бепул хоҳад буд, аммо масъала дар дигар аст. агар
агар барои Асенсио пули пешниҳодкардаи Реал камӣ кард, пас Барселонаи бурунзада маоши Асенсиоро аз кисаи ки медода бошад? Бозингари испанӣ метавонад ба дастҳои дигар ҳам гузарад. Аввалтар аз ҳама ин клубҳои миёнаҳоли кишвари Англия мебошанд. Ҳамчунин эҳтимоли он вуҷуд дорад, ки ҳама ин танҳо як бозии агенти Асенсио мебошад, то шартномаи ғавстарро барои Асенсио талаб кунад. Дар ин сурат Марко дар сафи Реал Мадрид корномаи худро идома хоҳад дод. Карло Анчелоти аллакай ба футболбози испанӣ хабар додааст, ки ӯро дар нақшаҳои худ мебинад. дар ояндаи Месси як гардиши нав пайдо шуд. Қаблан гуфта мешуд, ки Месси қарордоди нав бо дастаи шаҳри Париж имзо мекунад ва ин масъалаи ҳалшуда менамуд. Ва аммо ғалаба дар чемпионати ҷаҳон ба нақшаҳои Месси таъсирашро расонд. Ин бозингар пас аз пирӯзӣ дар Мундиал ба суоле дода шудааст, ки ман дигар дар футболи Аврупо чиро ҷӯям ва ки ба ман чӣ дода метавонад? Ман ҳамаи ҷомҳурро гирифтам, қаҳрамони ҷаҳон шудам, бо пиндошти бисёриҳо беҳтарин футболбози тамоми давру замон гаштам. Акнун бас меравам ба пеши Роналдо. Ҳатто агар Месси ба пеши Роналдо ба Арабистони Саудиям наравад, ӯ метавонад дар футболи Аврупо истад, аммо клуб ва чемпионати худро иваз мекунад. Баргаштани ӯ ба Барселона орзуи кулли мухлисони дастаи каталонӣ мебошад, вале тавре аз маълумотҳои охир бармеояд, дар нақшаҳои Месси бозгашт ба Барса дида намешавад. Яке аз вариантҳои идомаи карьера барои Лео чемпионати Англия аст. мағзи масъала медонед дар чи аст? Серхио Агюро ҳамчун легендаи дастаи Манчестер Сити ба роҳбарияти ин тим хабар расонидааст, ки тобистони соли ҷорӣ Месси омодааст, ки ба сафашон гузарад. Агюэро гуфта бошад, ин ҳақиқат аст, чунки якум ӯ бо роҳбарияти Манчестер Сити ба истилоҳ натӣ аст ва дуввум ӯ ҷураи наздиктарини Месси мебошад. Шояд ин гап аз даҳони худи Месси баромад ва Лео тавассути Агюэро нақшаҳои худро ба Ман-Сити расонд. Ва аммо гапи асосӣ он аст, ки ба Ман-Сити футболбози мисли Лео лозим аст ё ин ки не? Ҳам ҳа ва ҳам не. Агар ҳамчун як плеймейкер истифода шавад ва футболбози оддӣ бошад, мешавад, вале агар лидер бошад, ӯ хоҳад, ки бозӣ дар гирду атрофи ӯ роҳандозӣ гардад, пас не. Бисёриҳо ба суоле дода мешаванд, ки чаро Лео ба чунин қарор омад. Шумо ҳам дар ҷоми ҷаҳон пирӯз мешудед, бисёр фикрҳоятонро иваз мекардед. Шояд Месси мехоҳад дар чемпионати Англия ҳунарнамоӣ кунад, чунки лигаи беҳтарини ҷаҳонӣ аст. Роналдо дар Англия дастовардҳои олӣ дорад. Месси ҳам кӯшиши ҳадиақал як маротиба қаҳрамони Англия шуданро кунад. ҳатто гуфта мешавад, ки Месси метавонад ба Италия равад. онҷо дастаи Интер кам-кам таваҷҷӯҳ ба Месси гӯё дорад, аммо ба ин бовар кардан хеле мушкил аст. маоши Месси чунон бузург аст, ки баробар ба маошҳои ҳамаи бозингарони Интер аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Месси бояд чӣ гуна қарор барорад? Дар ПСЖ истад, ба Барселона баргардад, ба назди Роналдо равад ва ё худро ҳадиақал дар чемпионати беҳтарини Аврупо, яъне Англия бисанҷад? андешаҳои худро дар ин мавзӯъ дар комментария нависед. با همین تمام. باید که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاریا و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما بسیار وقتا محمد گیروف خیلی بردارم در پناه الله.